Ҳамдиёрони азиз, 3 ноябри соли 2024, шаҳри Бохтар, ба шумо сеюм ҳосили заминро нишон медиҳам, ки дар шаҳри Бохтар чӣ хел маърифати баланди истифодаи заминро доранд. Якум маротиба соли аз баҳор коридагӣ буданд картошка, дуюм маротиба кориданд бодиринг, ҳамаш савдо рафтагӣ пулу, ва сеюм маротиба боз картошка кориданд. Ва ба шумо картошкаҳоро нишон медиҳам. Бинед, таги парник, таги мана ин чӣ мегӯянд, гармхона. Ман савол додам, ки оина ҳамун шапараки болсафедак намехӯрад? Ки гуфтанд, ки мо бегонӣ ина як дору мезанем, маҳкам мекунем, саҳар мехезем, ягон шапараки болсафедак нест, белокрылка. Ва ина бинед, ой, ин нозу неъматҳои дунёро бинед, Худои таоло додаги чизро. Ҳозир зимистон сар шудам, пага зимистон сар мешавад, картошкаи тару тоза аз замин мекарданд. Ина бинед, чӣ хел беҳтарин. Баъд ман ҳозир манам ҷа мекобам, картошка дар рӯи замин хоб аст, бовар кунед. Иҷа бед, мана ман ягон маротиба накардем. А бинед, картошка дар рӯи замин хоб аст. Ина бинед, мана, мана, ина бинед, картошка дар рӯи замин хоб аст. Ин мардакода мо аҳсан, офарин нагӯем барои ин қадар замино истифода баранд. Ҳамин ман дар назар дорам, надорам шаҳри одамои шаҳриро, лекин одамои қишлоқҷои заминдоро. Ҳамамон замин дорем ку, ҳа? О, ҳамаи мо ақл дорем, ҳама хел истифода бурда метавонем ку. Агар мо ҳамаи мо ин хел истифода барем, мо муҳтоҷи як даҳан аз берун овардани на картошка, на гандум, на ягон чи намешавем. Ҳамаи чиро мо худамон истеҳсол мекунем. Давом метем. Ман ҳоли таги заминро накофтам, ман аз болои замин гирифтам, аз болои замин, ки ба дастам мегирам. Бед, ман мана ина бинед. Ман чӣ гӯям, дигар гап надорам. Расул ака, шумо ба як ҷаҳон ташаккур ба ин қадар меҳнате, ки мекунед. Саломат бошед. Ина кай канда мегиред? Ина иншоалло баъди ягон 10 рӯз бо чинда, камтарак истад. Чинда мегиред? Чинда мегирем. Ҳосилашам нағз аст? Зӯр ҳосила. Ҳосилаш зӯр. Ширин. Ширин, бомаза. Шаҳри Бохтар, Кушониён, ба Кушони, Сарват, Истиқлол, участкаи Пахта Қайнар. Пахта Қайнар. Пахта Қайнар, хоҷагии деҳқони Бунёд. Хоҷагии деҳқони Бунёд, Пахта Қайнар, хоҷагии дар Бохтар. Бохтар, Кушониён. Кушониён. Ҳамин картошка шумо ба як зимистон ба бас ме, сезони зимистон? Албатта, бас. Хонаи шумо ба? Хуб, зиёдтар мекунад, бо фурӯш ба метим одамо ба. Зиёдтӣ мекунад, фурӯш ба медодед. Мефурӯшем мо. Расул ака, дасттон дарда набинад. Бигзор тамоми тоҷикистониҳои мо аз шумо ибрат гиранд, кадоме ки дар хонааш ҳамхалин заминҳо дорад. Ҳамдиёрони азиз, чӣ дар кор? Инами сутун будааст, арматура кач карда мечаспонеду, клёнка мекашидеду, мекоридед. Чӣ хеле ки ба ман Расулака гуфтан, акои Расулака, шумо ина ки мегиред, инҷа ба як камаз бо як мошин пори кӯна қуш мекунед, амафосу дигар чизо қади ҷуфт карда, ба феврал боз чӣ мекоред? Феврал бо картошка мекоред. Баъди картошкаро дар кадом моҳ мегиред? Картошка май ба мешад, моҳи май ба мешад. Мо бодринг барвақттарак метинем. Бо картошкаам гап занам, ман моҳи феврал мекорану, аллакай болаша клёнка мегиранд, гарм мекунанд, бо картошки барвақтӣ мегиред. Барвақт мешад. Баъд кадом моҳ ҷамъ мекунед? Апрел, охири апрел, аввали май. Баъд чӣ мекоред? Бодринг. Бодринг. Бодринга бозор мерад? Бозор мерад. Чанд рӯз ба тайёр мешавад бодринг? 40 рӯз ба. 40 рӯз ба. Хулоси гап, ҳамин замон бекор намемонад. Не, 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 дам дам наметиҳад. Чандта коригар доред? Ҳашта, ҳашта занак. Ҳашта занак. Ҳашт оила доимӣ. Ҳашта оила, ҳашт занак, ҳашт занак коргари доимӣ. Ҳамдиёрони азиз, аз номи ҳамаи шумо раҳмат мегӯям. Расулака дастшон дард накунад, умри дароз барои ин қадар корҳои ободониашон. Мо бояд ҳама касе ибрат гирем, даст ба даст кунем, Тоҷикистонро обод кунем, ҳамин хел заминро бекор намонем. Худо хоҳад, мо ҳамамон бой мешем. Дастгирии ҷаноби олӣ, замин соҳибаша ёфт. Раҳмат, раҳмат. Раҳмат, ака. Саломат бошед. Раҳмат.